Салом алейк, подписчикои Tajikistan Music Awards. Шон ТВ қариб теҷеб бугум. Баъд камерое ки сабт кардестан баъди эфир тамошош мекунам. Хана инҷо қарор дем сарат кам неста. Барои чи? Бола сардаи камера. Салом алейкум. Хана гуфти гапо ки на мемони барнома надорем, ба мо чизи договори ки шартномае ки байни шонемсӣ шудагӣ буд мо кардем, ҳама медона. ба бачаҳои прямой эфир илтимос, боз батарак шуморо ҷавоб метиҳем. Шумо оли нанависен, тамошо кинен, батарак ҷавобтон метиҳем саволотонро. Ё ки ози нашон медуре, саволот ҷавоб додан мегира. Ина Наимҷони Сайдалиам омад, яки худаш оз бадани худаш мега омад шартнома кунӣ ки ҳамин сайди Tajikistan Music Awards барои хайр обуна меша кати мо ҳамшарик меша. Шонамсӣ якум одаме ки сайтча омад Tajikistan Music Awards хайр кард, гуфт ки Наки Мансур проекта ҳуй карди, проекти зур гуфт, ман ҳуй меспорум тао гуфт, ман мегузарум да кори худам кати. Гуфтум шуд тамом, гуфтум гап нест. Бача айсар сайд ҳуй кард, шонтеҷе хай шонтеҷеш кор рафт ки хитон хай чихе маълум шуд ки дар сайдаш патриҷизат кард ки сайтча гирифтан маҳкам кардан, сайтча гирифтан маҳкам кардан, жалбои ложни бисёр бад кардан. Хай ҷаб нест, ӯ бефоида ки сайт маҳкам шуд, маҳкам нашуд. Самое главное ки набояд дига сайд айсар ҳуй шуд, Шон ТВ гуфти худаш ки я ҳарфаш алид шудаги, ягон чизги алид шудаги нест. Дар муддати имрӯз чорум рӯзай, дар муддати чорум рӯз уже таги 18,000 хай мумкин ки то бегоне, то пага бегоне уже 20,000 шава. Ӯ 60-65,000 ки одамо дар 6 моҳ ҷамъ кардаги буд. Дар як моҳ иншоалло 60,000 зиёдтар мекунем. Хай гуфтӣ ки одамое ки кардан чико кардан накардан таваккалшон ба худо. Ёфтем шумо. Навистанам худам. Бо я репери хидмон карда. Короче, шумо мақсад визнон кунед, ман историяи шуморо реп мехонам, исуси биман. Барам қа бачаҳо ки ҳам хали гапай ина Наимҷон ки шумо мешунед санъаткоре ки якуми одаме ки нашод ғариби сурудора сар кардаги буд, ина Шон Штагиай санъаткор худаш мега, якум одаме ки ғарибия сар мекард. Якум одаме ки дар эстрада, дар санъат сериал дабавид кард. Да, сериал дабавид кард. Сериалош ки овози зинда кати буд, ранги кино мекард. Хайм суруди ки сар кардаги буд, ина худаш нақл мекунад чиошаву. Баъд чи ки Наимҷон, ту чӣ фикр кати ҳамин омадӣ ки Tajikistan Music Awards ҳамкори мо кати киниё ки барои хайр омадагиё ки прост ҳам як хида сабабша мегуфти ки барои чӣ омадагӣ пеши мо ҳамкорӣ кунӣ? аввалан аз номи худам, аз номи аҳли санъати Тоҷикистон ба ҳама саломи худам мерасонам, ба ҳама мухлисон, ба ҳама ғарибо, ба ҳама ҳамватанони азиз. баъдан мақсади мо ие ки мо ҳам дар ҳамин проекти шумо, дар ҳамин саҳме ки шумо гузоштаесен, ман ҳам як саҳми кӯчаки хума дар ҳамин проекти шумо бигузорам. Ман инҷа як чизи гара хуш мекунам ки иншоалло ки саҳми ту кӯчак нест братан, баро ки просмотрови видеои ту хеле суми калон меша. Бигем ки ӯ қасуме ки мисоли габа ки ҷои миннат, ҷои гуфтан нест, ки ҳар моҳае ки мо қати якай Мансур ҷидо мекунем, идо боварӣ дорем ки ягон 40% зиёд мешавад. 40% зиёд мешавад. Яки яки Наимҷон омадага ки моро дастгирӣ кунӣ омадага, ба фикр баъди видео дидагӣ ки мо хайр кардагим. баъде ман видеои шуморо тамошо кардам, ба ҳамн мақсад омадам ки ман хайри хума дар ҳамин хайри шумо бигузорам. Анаки тамошо кунед. Мардуме ки ғариб будагиё, аму охирон бор ки дар канали Шон ТЖ мо гап задаги будем ки видеош ҳаст оли насиб боша дар Шон ТВ айсар бо дабави чӣ мекуна Шон иншоалло. Ҳамун гапа мо гуфтагӣ будем ки нашод картаи Сбербанк тема маҳкам буд, мемонавад тозира. Барои чӣ? Барои ки Шонам занг задестан ки карта ҳуй ку, Шон мара занг зад ки якама картара ҳуй кунам, чико кунам гуфт. Ман гуфтам Шон, гуфтам ҳичи ҳуй наки, хай проблемаш бисёрай. Ҳамқа гапае ки ай шумо фақат як видеое ки мо мепартоем, просмотрш зиёд шудан, лайк мондан, ҳамқа кори шумо дар кор омада, дига ягон чизи шумо дар кор нест, фақат барои ҳамқа хотир. Дига тамоми нами Наимҷон насиб боша, якум ки насиб боша мо сар меша, чизи навша мебиёрем, иншоалло мепартоем, просмотр меша, ҳисобша дар дастш метиҳем. Якум одам худаш мера, худаш айдаш чихе шонамсӣ якум бор рафт кати мо хайр кард, ина мера якум бор Наимҷон хайр мекуна. Худаш кор кардагиша кати худаш сиёмкаша мебинеда, мера худаш конвертор метавад, конвертое ки
بدن شما خودتون میدونین کانورتر چی خانه نمود کانورت میشه کانورتی که سفیدش لوگوتیپ دار هسته به لوگوتیپ هسته لوگوتیپ دارش یا صفحه ما میشه به لوگوتیپش که آدمایی که شخصانی که شیناس و جورا و دوست و رفیقایی که دوام هستن در بر ما همه آدما ما را میتین که ما هم دامی خیر شما شریک همراه میشیم و ما هم را میبریم میتیم ای سایدی ما لوگوتیپش که در بالای واسطه وقتی شونمسی نشد سایدی خود چی گفتنی که شان همشون تجمع محکم شد با امروز برو وارختاد دوانی کرد دری سایت که شما پیشروی دیگه نمیکنم باست بخیر چی فکر رو نه باست نمام جنا بارو گفتگیم کمیسال نه آخه چی گفتی که من نمیکنم قار کرد شون تیپا شون یوتیوب دارش مونده شاباز گواری داشت که براتون گم نداره خیلی میشه واکوکا نه ما اگون چی ندارم که خیلی گرب نیست همه هر یک نه اینجا گفتی واکی همه کاماندا فوتبال وابسته ای ترینر و ای کاماندا خیلی نمی‌دونم خیلیش کاماندا کی فوتبال داره و الکی نخواست که در کاماندا ما آدمو بودن نه که آدمایی که او که سروداشون بدن در صحیفه ما او سروداشون هستن برای که ما سیومکا کارکش ما بدیم ما موندیم الکی نه اینجا نه که گفتی که کاماندا ما دوزی ترینر بود دودم پیدا شده کاماندا کاماندا دو بازیکن شد وقتی 11 کشه دوجه چقدر کاماندا باقی میشه خیلی نمی‌دونم بعد از خودش امضا میمونه که نه شرطنامه‌اش در پیشه نه شرطنامه همه شرطنامه‌اش هست نه شرطنامه‌اش هست بچه‌ها همش نویسندگی تیاره هم نه اینجا امضا میمونه و اکتاکالش با خدا که چیکار میکنه خودش میدونه انا ما ایجا وجود ما امضا فرش نیست ما حرکت میکنم که دیر تو روز دوشنبه یک سرودی غریبی سرودی نه با کلیپی نام آورده روز دوشنبه حتما در کانال پیدا میشه نه با نصیب باشد روز دوشنبه یک سرودی نمی‌دونم صدری با غریبی نوش میشه در صحیفه میپرتیم بعد شما موجه چند چیزو نو تیار کرده بعد نشد تما بسیارتر آدمو که نویسندگی بدن کی میشه کی نمیشه نشد کنسرتی مسکو اون تما رو میکنیم برای که بسیار بچه‌ها نویسن روی کارم برده مسکو زالا انشالله عطفه داد ما عطفه تشکرانه خدا گرفتیم که شما نگفتم شما بیا بعد اینجا گپ بزنیم ما در ماه دکبر ده 17 داد و 26 دکبر داد روز شد دو روز داد ما گفت همین دو روزش ما میتونیم انتخاب کنیم کدام روز ده کنسرت برگزار میکنیم بعد که آدم بسیار گفتگی بدن تمایی که بر اومدگی بود که آدم نوشتن کی میشه حافظ میشه کی میشه صنعتکار میشه بسیار آدم بود چه گم یکی مخفی بود همین کار مخفی بود این نایم جان خودش میدونه که ما کی زنگ زدگی بودم خودش نه بدن خودش میگه که ما کی گفتگی بودم در خودش شونا میدونست که صنعتکار کی میشه خودش فقط میگه کی میشه در میمونی ما کی گپ زد خاکی که آدم بسیارش نوشتن که شبنم صبری خاکی اک معلوم بود که میشه و بسیار آدم‌ها سیم چهارم آدم دام یکی مخفی بود گفتن نیافتن راستی که بیش که همه سوالی که در درون نوشته بودن همه خطا کرده بود تخمینه را نوشتگی بدن بعد نام جورا چوگیرد چه ام بی سفرالی نه ام بی ام بی و بسیار بعد نوشتنده او هم نیست سه کس نوشتن شبنم صبری نوشتن ام بی نوشتن شما هم سه کس نوشتن یا تاش بو بخش رو چرا قوش کرد کارچ نومی ناینجا نبود برام که تم را ما محکم کنیم گفتیم نومی ناینجا نبود برای چی نومی ناینجا نبود که برای که ناینجا نشمو یگان کس نویسندگی نبود خطای شما که هم خاکی شما میدونید که همین همکاری کردیم من میکنه ما پالبوم یا آدم هم بردیم که برای غریبا سرود خونه ما هم صنعتکارا میبردیم که وجود هم میخوندن رقص بازی میکردن برای غریبی فقط چون برآمدش سه تا بود اول مبین و اخیر در اون بین سه تا بلوکی که هسته دو بلوک دیگه خالی میمون برای ما گفتیم که دو آپشی سه آدم میشه اساسا کنسرتی با نام شونمسی میشه بعد گفتیم میمونی آدم میمونی بعد گفتیم که نه گفتیم سه کس هم میکنیم شف ما بودن بعد اگه روز مصلحت کردیم نصیب باشن دکبر دو روز دادگیان ما همین دو روز دکبر خیلی فکر میکنیم کدومش هم میگیریم روز مصلحت کنیم دو روز یا روز باید ما گیریم برای ما از ما که ویدیو را میپرتیم ما یا نمر میمونیم اینجا معلوم میشه که ما زلی چقدر گیریم زل هست زل 10,000 را دادن ما زل 3,500 آدم را دو زل کارچه ما ویبرات میکنیم آدم چقدر معلوم میشه میپرتیم نمرای وایبر اون چه میپرتیم
аямҷа чанqa одаме ки чиптахар меша маълум чиптахармо маълум мекунем маълум кардем шидем ки чиптахар гӯянд ки 2000 аст значит 1500 кас бурум значит мозали 2000 мегирем значит 2000 одам навис зиёдтар ай 2000 значит мозали 3500 мегирем ба кеҷа як суол дига ки ҳамун мардуми ғариб асосан мупрсем асоф пацанои камбағал нархи билет чӣ хеле не нархи билета мо гуфтем ки мо нархи билета 3000 4000 5000 6000 намемонем мо нархи билета як хеле мемонем ки шумо худтон медонед ки билет иҷод аста гостиница мастиница чизо аста ки ҳамаша иёша мо як илоҷ мекунем ки ай сарпарасто гирем ҳам чиза билет фақат ки мода чӣ шава пули зал шава пули свет шава пули звук шава пули декоратсия шава консерти шава ки ба консерти ки нами маро сигам ҳам консертое ки дар москва гузаштагай як диташ гузаштагай консерто ман намехоҳам консерто ки бо таври безеб гузаронам ҷо медонам ки ман чӣ хали консертое мекунам худаш медонам ман намехоҳам ки ҳамин консерт просто консерти шава ки ҳамин одамо дуроянд тамошо кунанд бура уҷо бояд як шоу шава я декоратсия хушрӯ боша я свети хушрӯ боша монитори хушрӯ боша ки ҳар як одам ки ҳамҷо дуроя гӯянд ки консерт дуромадагием барои ки уҷо ҳамин рекламао мебинем дар ғарибӣ ки консерт буромадагия мега консерт буромадааст меран дар ягон ресторани бор ки хаки ресторанро мебинем уҷо чӣ хали ҷода консерт мемонад билетотон 5000 4000 расист ки хаки рост мо нарха намемонем мо агар минимали монем арзони ки 1000 рубл шава ки одамо 1000 рубл да биёянд консерт дуроянд билетое ки мумкин билетҳо мумкин қимат шава қиматҳоро мо намефурӯшем қиматҳо фақат даъват мекунем уҷо даъватнома одамо ҳастанд 21 300 400 кас даъватнома кати медуранд барои ҳамқа билет шонҷон минимали 1000 сомон меша 1000 рубл меша 1000 сум уҷо медонам уҷо 1000 рубл кади 1000 сум мегашад ина ма 3 бор 4 бор москвада консерт мондум ба екатеринбургда мондум ба казанда маслан екатеринбургда ку 1000 сум да намедурӯянд мардумаш камтар шиеда мумкин ойликошон 500 сум да мо консерт мондум а москвада 1500 да ку 100% медурӯянд ана бо ман инҷо ки яче ки консерт ки озмо мекунем иншоалло худо розӣ боша у консерт намеша простой консерт у консерт ки бада бовар дорам ки ман зала же шонемси худиш дидагия залора дидагия 100% зал тамошо кардагия дидагия зал ҳаста зал миллион фоиза анакмо роз омад писмо акмо бояд фақат подтвержденияги айди зал я зала бояд подтверждат ки ҳар ша фирма креатив медиа як фирма ҳар жуфтаги як тиша зала вибират кунен ё 2000 мегирем 3.5 тага хакоз мо фикр мекунем мебинем да кадом зала мегирем ай отзифо мегирем да барои ки зали мумкин 3.5 мегирем не одам мешава иншоалло худо розӣ боша одам мешава просто проблема не чида ки зали 3.5 одама 4 миллион расистки арендашкати свету метама а 2000аш 1.5 миллиона 1.5 миллиона ҳама айми вобаста чия барои ки не тамошо кунем 2000 одам агар 1000 суми ҳам дуроя худаш 2 миллион меша фақат пули зал меша барои ҳамин ки як хеле кунем ки хай бо диққақа ростом медуроям ку бо бача ку ҳайҳуй мекунам ҷо ростом хайша мебинем дак таваккалон ба худо розӣ бошад мекунем ёша хай чӣ гуфтанӣ дорин наимҷон имзо монд хак шонемси имзо намемонад ку шонемси гуфте ки яки гуфти ясвой газа чӣ савол дошти не ман саволам мегӯ ясвой гуфтум акас хайна якум одаме ки шартномаро бастагӣ буд катимо и ҳаста шонемси дим шартномаро катимо омад наимҷони сайдалӣ баст барои хайрия канал ха насиб боша оли уҷа хичон мардум пайдо мешава хичон уҷа мардум мефаҳма ки ба ҳамин сайт чӣ хотир кор кардем ами як чида мисоли гап мусиқие ки мо интихоб кардем дар асл меган ҳарома не ки чизе ки ҳаром шудаген мо мо метонем як савоби бахмона бигирем ба ҳама санъаткорое ки мисоли гап бехоҳанд ки дами хайр пур шава як камбағал соҳибияти канун шава пишти як санъати ҳамо ҳам мисоли гап рекламаш пеш мерава и ҳам чӣ гӯям як кас айдис юнун мехра як кас зақш дои нек мекунам арамат бин офиси якай мансур муроҷиат кунед дами сафи мо кушен иншоалло ки пушаймон намешен ҳо чизи пушаймон надорад шумоҷо барои чи чизи пушаймон надорад мо чӣ кори кардем ҳамаро дуруст кардагем конвертора дуруст ҷо мардум медонад ки чанд пул ҳаста сайда уже маълум меша ки сайда мо чанд пул кор мекунад чанд кор намекунад уже ай конверт маълум меша охирон боре ки мо конверт додаги будем
конверти худмо 34 та буд 17000 сомон 17000 сомон меша плюси 17000 17000 сомон меша плюси ики мо кардем бо чи одам кати мо хуш шудаги буд қариби 39 конверти дига буд ҳисоб қариби и конверти қариби таги 80 конверта 80 конверт таги 4000 сомон 40000 сомон меша пули майдам нест мо чи қодама дастгирӣ кардем ва бисёр одамон видео партофтем ки ба хотири гуфтанд ки реклама ихел не ӯ реклама нест мардум шумо бисёр бад навистем ки шумо пула хайр мекунен намекунен мо шумода видеора нишон додем ки и видеора нишон додан намеша и чиз охи ора намеша бас мера 500 сомон 1000 сомон 2000 мети кати дадас фотоаппарат охи хана хона хто фикр кардам даже ма да я видео вақте ки қати ки буд суҳбати озод кардам қати фарик буд қати кадом канали ма видео прям ами чақчақ кем ма даже ами пешниҳод кардаги будам ки ҳатто вақте ки ё ки сиёнка накунен рӯямо одамора ё ки вақте ки сиёнка ам кен рӯямора хеле чикрен по-любому намехоҳа як хеле ки оператори мо рафтанда рост шума шонҷон хеле ҷо рафта наметавонда бахто дилм гарен гарда меша яке аз коргаро мо рафтаги буд Руслан Мирзоев ҳамун рафтаги дар сиёнка диден шад ҳамҷаста бачак ҳамун рафтаги буд рост дига видеоро овар ку ба номи худо мегум охи як хелжа мебари камера кат мети ку намегира пула медо чи фикр мекунад ки пул додаси сиёмкаш кареста як чизи истифода бурда айрӯи шарафи ислом ҳукм мега хеле хайр ки дасти рост қад хайр кард дасти чапа нафаҳам ана ки чаки не бахш пеш гап дака мисоли гап и хайри ма ва ту ака масуласи хайри ном қадар халқ аст ки қад мо куша мухлисои мо ҳам дай хайр куша мисол хайр кардан да ба чишм мебини ку хатта дасти шад мо оператори мо дар нақши чишми ҳамо мардуме аст ки ай лайк ай просмотри ҳамо сумай мо ба ҳамин хотир нишон медем ҳар як хайр худ ҷавоб дора барои ҳамин ҷой фикр мекунем ки дурӯғ нест ва дурӯғ агар дурӯғ мешуд ку ва чи дига ба мардум бисёртар мега ки шумо ака мансури чизора нагӯед хайра карди нагӯед не мо хайра мекунем ки барои ки шумо бовар кунед ман бо шуморо гуфтестам ки мо одамое ки дар комментария номерои телефон вақте мо нависем оли хайр се меша насиб боша худо розӣ боша ҳамин мо шояд мо аввали декабр меша мо нависем хайри се менависем номерош менависем баъже номеротонро нависен номеротон навистен баъди 3-4 рӯз занг мезанед ҳамун номерое ки навистагин мегӯен ки ҳамун шумо омада пула расондан идем гапоже сембора чорумбара гуфтестам шумо ҷо патруҷа намхел мекунем бовар мекунем мода дига рои бовар нест дига ҳамин кора хана гап ага гӯем гапам тамом кунем агон чи гуфтарем бошон наимҷон ҳамон чи гуфтарем бошон канали Таҷикистон Music Awards да ҳамун саломат бошан ака ҳастан ки ҳастем ба ҳамашон хоҳиш мекунем ба ҳама мухлисои азиз ки аз ин пас ҳама видеоҳо клипҳои мо консертҳои мо ҳар чи ки нав мо пешниҳоди мухлисо мекунем аз канали Таҷикистон Music Awards пайдо кунем кумаранги мардум хеле адабона гап задан наметавонем оне ки хай ҳам кучагӣ бошен карочи братан худо нигаҳбонтон далибой гуфти гапо далибой ози агар ҳама ҳамиҷа ҳарсимон хеле бачаи бовдо ба фаранг месе хеле неинтересни ба мекунад далибой круя тамтари боша ку гап нест худо нигаҳбонтон бачаи ғариб мардуми тоҷик ҳамаи сурдҳои моро ва клипҳои моро аз канали Таҷикистон Music Awards пайдо кунем наимҷон камтар дига машқ кардан мегирад 3-4 бор мега шумо ҳамиан натани машқ кардеста барои ёд гирифтани гап ман акай мансур ба тоҷикон ҳолиде мешнасам ба ҳам хотирот воқеан ки тоҷикон ҳолиде и саздавати лами канали Таҷикистон Music Awards ки ба хотире ки мо гуфтем шона мс кад маслиҳат кардем гуфтем ки шона гуфтем ки биё гуфтум ҳамин канал тамарате гуфе ака гуфи канал ама меҳнат карагим гуфтум меҳнат караги гуфтум ки роҳат ча мебини гуфе ака гуф роҳат канал оли гуфтум ма худам надидам гуф мафт мебини не ки ҳамун рӯз омад ки худаш бо омад гуфт ки ака раҳмат гуфт хай худаш ура результат дар худаш додаги барои чи результат дар худаш додаги барои ки худаш фаҳмид ки ҳамин коре ки ман гуфтум ша бисёр одамҳо чизи гуфтанд ша ки мансур кади кор накард чизи гуфт чо медонанд не ки бача худаш қоил шуд омад худаш баъди 3 рӯзу 4 рӯз гуфт ака гуфт раҳмат бо худаш бадани худаш мегӯяд ки якбора дар ростига мо боварӣ надоштам то лами хайр мекунад намекунад ма канала дӯсти маълумат ҷон геста ба худо то кардани хайр якум хайр акад дигимгиш дерш и гуфтум рам якум ша реклама акад дигимгиш оли намекунад ки не дидам дигим шамши дер шеро барои чи ман шонҷо накардам рости гап хай хато медонед ки системаи кори мо кати туи ороиша сиёмка дар дури сезон будам ба худо рости гап даводави бисёр да будам
сад бахшиш ай каналои подписчикои Таҷикистон насиб боша мо ами дидаву баробар кор мекунем як мупаса ду мупаса агар ами шуморо форато ки хайр зиёд боша одамое ки туи заказ кардан не накай мансур да заказ накунед ғамш натен хеле серкорш накунед марда бекорш гап нест худо нигаҳбонтон худо нигаҳбонтон ҳама каса бо дар тамос мешавем насиб боша видеои прямои трансляция не видеои дигаре оз монтаж мекунему насиб боша то бегона мепартем худо нигаҳбонтон обод бошед Хафиз.